Ассалому алайкум ҳамватанон, тоҷикӯри олам. Ман ба ҳамон инсонҳое, ки тамошо мекунанд, ку аз ман як манфиат мегирам, аз ҳамаашон миннатдорам. Сеҳат саломат хонаву сар ба ман бошед. Ва он нафароне, ки суханҳои ноҷо менависанд. имрӯз дидам як кас нависааст, ки адрес девонахонаро кӣ медонад, ки ин бесоҳиб ҳамин беваи бесоҳиба ҳамунҷа вай кунем битемша. Акма ира хондам ин сообщениеро, хандаовари аламовар аст. Хандаовариш ине, ки ҳамон одам ҷумларо хато нависта, ҳарфҳои аларашақат нависта, ҷумларо соз нависта. Аламовариш ине, ки мара ҳамватани худам, ҳамзабони худам суханҳоям хел чӣ мегӯянд зишт ва суханҳои бад менависанд. лекин дар пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мепурсанд, ку саҳобиё, ки аз ҳама зиёдтарин худованд киро имтиҳон мекунад, ба касаре ки бало меяд, мега ба сари пайғамбарон, ба сари он нафароне, ки пайрави пайғамбарон ҳастанд. яъне ки мо пайрави Қуръон ва суннати пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳастем. барои ҳамин дар сураи Ал-Бақара дар ояти охирон омадагӣ аст, ку аллоҳ таоло аз қувваташ зиёд ӯро чӣ намекунад, мусибат ба сараш намеорад. яке мусибатое, ки ба сари ма шумо овардааст, худованд маро як бандаи дӯстдораш гардонад иншоалло, ки қадар суханҳои ноҷо менависем. бо ҳам ҷумларо менависем, дуруст бинависем, бибахшед, ҳам гапҳои ноҷое ки менависем, дуруст бинависем, ки ман бихонам фаҳмам чӣ нависаесем. ҷумлаотон чӣ мегӯянд, на ҳарфи калон ҳарфи майдатон фарқ надорад. дуруст нависем, ки ман хонда битавонам, бо қайдига бо гуфти чико мазза карда бихонам гапотонда. гуфти кампирам пида кунам, мурдаи хеле инсонҳоро мебинем, ки мо сухани ҳаққа ба шумо мерасонем, шумо моро пас мезанед, моро девонахонаро мекунем. ҳеҷ гап небоқӣ надорад. миннатдорам аз шумо, лекин якча фаромӯш накунед ҳамватанон тоҷикӯри олам, ки ҳар чӣ ки менависед, ку бо дастакҳои ҳамун зебоятон, дар сураи Ёсин омадагӣ аст. дар оятҳои сураи Ёсин мефармояд, ки дасту пойҳои шумо шаҳодатӣ медиҳад дар рӯзи қиёмат. бале, дастакҳои зебоятон, ки менависад сообщениҳо, ку шоҳидӣ медиҳад дар рӯзи қиёмат, ки мо дар михел ҳамватани азиз ояти Қуръонро мефаҳмонд, ҳадисҳоро мефаҳмонд, ҳаёти пайғамбаронро мефаҳмонд. ба мо мефаҳмонд, ки мисол ки зино накунед, дурӯғ нагӯед, падару модарро эҳтиром кунед. аммо ҳар хел суханҳои чӣ ба дастон менависанд, дастутон хабар медиҳад дар назди Аллоҳ таоло. бале, маро меранҷонен, ман ҳеҷ гоҳ намебахшам ин гуна инсонҳоро. касеро ки набахша, ку ӯро Аллоҳ таоло намебахша. бале, ба ман касе ки ҳамин хел суханҳо менависа, ку ё ки мисол касе ки мана мисол ки тӯҳмат кардагиёро мисол ман бахшидагӣ нестам, лекин тӯҳмат кардагиё дар назди ман бахшипурсидагиам. бахшипурсидагиёро бахшидагӣ не ки касоне ки бахшинапурсидагианд, ку дар ҳаёти ман чӣ қадар одамон бахшипурсидагианд, ки шумо агар моро набахшед, худо моро мебахшад. аммо мақсади гап ман ин аст, ки касое ки дар ҳамин комментариҳо менависанд, ку ман инҳоро ҳеҷ гоҳ намебахшам. каселе ки инсон, кадом инсоне ки инсони ранҷондагӣ бошад, ку инсон агар инсон набахшад, ӯро Аллоҳ таоло намебахшад. барое ки дар ҳадиси пайғамбар омадагӣ, касе ки раҳм намекунад, худованд ба ӯ раҳм намекунад. фаҳмидем? барои ҳамин гапотонро гуфти тоҷико, ки хоида хушрӯ карда нависем, ки дар назди қонуни дунё шуморо ҳеҷ кас намебинад бандаҳош, лекин Аллоҳ таоло мебинад, ки шумо ба чӣ кор машғул ҳастед. бале, яку он чӣ ки киштӣ бардоштӣ, шумо дастакотон қати менависед, як сообщении шумо чанд маънӣ дорад. адреси девонахонаро ки медонам, мегӯям беваи бесоҳиба битен. ман бесоҳиб нестам, соҳиби ман Аллоҳ таолост. соҳиби ман Аллоҳ таолост. Аллоҳ таолое, ки халқ кардааст манро ва ҳамаи махлуқоти рӯи оламро ва ин дунёро мебинад, ки шумо чӣ нависта истодаед дар сообщениятон. дар ними шаб ҳам одамо хобанд, Аллоҳ таоло мебинад шуморо. дар як ҷангал мерем менависед, Аллоҳ таоло мебинад шуморо, ки ҳам кор кардастед. дар ҷое ки мо накунем чӣ коре, Аллоҳ таоло мебинад. дар ҳадиси саҳиҳ аз пайғамбар омадааст, ки дар боби иҳсон омадааст, ки ту худовандро ҳамчуноне бипараст, ки ту ӯро мебинӣ. мега агар ту ӯро набинӣ, пас бидон ки худованд туро мебинад. барои ҳамин касоне ки суханҳои ноҷо менависанд, ку дар назди Аллоҳ таоло ҷинояти хуб бифасон барои худтон тайёр карда истодаед. ба ин суханҳои ноҷотон фикр накунед, ки ман аз гапзанӣ худам мекашам, яке аз видео сабтканӣ ма даст мекашам. не, ман ба шумо доим мегӯям, ки он илме ки худованд ба мо донишмандо додагиянд, мо донишмандо бояд ба шумо бирасонем.
کسی که دانش علم اسلامی دارد، کسی قرآن میفهمد، کسی که حدیث رو میفهمد، کسی که حیات پیغمبران و مثل که صحابگان و مثل پیروان با خبر است، باید که به شما برسونم که ما پیرو قرآن و سنت و مثل که رفتاری مثل چی میگن اخلاق صحابگان رو باید که به خودمون درس عبرت گیریم که صحابگان چه پیغمبر رسول داشتن و پیروان ما باید که حیات صحابگان و پیغمبران و پیروانی که در تحت قرآن و سنت بودن باید که به شما برسونم که چی گونه زندگی میکردن. ما باید برسونیم. الله تعالی یک بنده رو انتخاب میکنه، در روایت قرآن آمدگی است که از قوم انسانی رو انتخاب میکنه، میفرستد برای علم گرفتن. علم میتی الله تعالی با بندش با برگردونده به خلقش آورده میرسونه که همین علم داده ما رو به خلق برسون. و این جنسی مرد از زن است که الله تعالی خودش میدونه بهتر که کی رو انتخاب کنه. لیکن من به سوی الله تعالی که کوشش کردم در جستجوی علم که بدم، خداوند مرا گرفت بود پرت بود بنده من که میخواد بنده که چی خواه خدا میتیشه. ببین که از انسان ها چی کارو کرده استیان. انسان ها رو دستینه در تاجیکستان بودم و اکتبر نوامبر به شما گفت میزنم. از شما یک جهان میندارم برای تماشا کردنتون. الله تعالی از همه شما راضی باشد. صحت سلامت خانواده سلامت باشین و لایک، подписаться و فراموش نکنین. با دوام میتیم